таблеткаи мурча овардагием барои муҳлати ҳамхӯбагиро дуруст кардан аз 15 то 45 дақиқа. Инчунин як хусусияти хуб дора. Вақте ки мардонагӣ штала меша, мулоим меша, анами дору тарангаш мекуна. Ҳам худат розӣ мешай, ҳам ҳамсарат. Дигар бовар ки занак дӯстут медора, занак эҳтиромат мекуна. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Умедворам ки ҳар куҷое ки бошен сарбаланду хонаобод бошен. Бачаё ча, чойники қирмизиро пури чой кинен гуфтани будумуна ки дар торикӣ не чойник метова, не қирмизӣ метова, ҳеҷ чиз наметова. Чунки 2 рӯз мешава лимит дар мо дохил шуд. Хоб, ман аз ин чиз вообще ғамгинам нестам. Ман хирсандам ҳастам ки камтарак метобум, видео мекунам, барои шумо гап мезанам. 1000 рубле 111 сомонӣ шудагай, баъди видео кардани ман имкон дора ки курс боло бирава ва имконам дора ки курс поён бифуроя. Оиди ҳамин масъалаву ину вай шумо чӣ фикр дорен дар комментария бинависонен. Комментариётонро мехонем ва комментариётон ҷавоб медиҳем. Касоне ки дашном менависонен, бовар ки шояд ки манам дашном кунам. А касоне ки гапҳои хуб менависонен, ман бовар ки қурбони шумошам. 1000 раҳмати худо ки бо мо буден. Лайкҳоро бизанен, комментариётонро интизорам. Боқи дар амони Аллоҳи пок.